редмиёра нархи семичкаи симбо кардем, бародари азиз. нархи беҳтарин ана нархҳоро ина нигоҳ кунед, действительно мега ки зури бадай. Барои мисоли оддӣ 14 Pro Plus 5G 8x256 200 мегапиксел камера, 120 зарядка, вообще характеристикаш зур, 5500 мАh батарея. Ина нарха бине, гарантия метиюм 80-90% магазинҳо да ин нарх нест, бародари азиз. нархи беҳтарини 14 Pro Plus 5G 8x256, бародари азиз. бовар кунед, шоколада ин нархш. 14 Pro омадагиай баъд модели наваиам, ям 5500 мАh 200 мегапиксел камера, нархш 22990 рубл 8x256. Note 14 холӣ 6x128, 14500, 108 мегапиксел камераш. 17 Pro Plus 5G Pro Plus 5G 8x256. ина нигоҳ кунед, дизайнша або нишонтим, бародаро. ина экранаш гаштагӣ, ай боло ай поён динамик, ям бистри зарядка поддерживать мекуна, батареяш 5000 ампер, 200 мегапиксел камера, вообще характеристикаш аҷоиб, 29990 рубл. Redmi Note 13 8x256 16500 рубл. ина хай ози бо далши нишон дода мегзарем. редмиё, бародаро, бовар кунед, нархошон аҷоиби бадай. дар таги ҳар якш нархш навистагиай, бародаро, метавонед пауза ҷиқен, бо диққат нигоҳ кунед, бо диққат хонед. дар таги ҳар якаш нархш, моделш, памятш навистагиай, бародари азиз. ина тамоми редмиёе ки мақсад ай ҳамада хадавояй овардагием, редмиёе ки телефонҳои зарядошона хуб меқапанд, шумода нишон дода гузаштем. чӣ саволе доре, бародари азиз, метавонед ин номерое ки ҳозир нишон дода мегзарам занг зане. авиакасса ҳам ҳаста, билетҳо бо нархҳои дастрас. ин ҳамин номерои моа, ҳам авиакасса, ҳам магазин ва дигар саволо. хоб, бародаро, масъалаи авиакасса ячи гуфта мегзарем. ай мошенникҳо ҳушёр мешен, ай шахсое ки худшон нишон наметиҳанд, ай шахсое ки ранги ина мисол мо магазин ё ягон макон ё ягон авиакассае ки ягон ҷои определёне надоранд, нагире, бародаро, ва ё мошенниканд. ҳушёр шаве. ҳозир амихали воқеаҳо, ситуатсияҳо бисёр шидагианд. барои ҳамин ҳушёр шаве. ай ҷое ки ба бовария худшон нишон метиҳанд, ҷо доранд, мақсад чиянд, ай ҳама одамо гире, бародаро. На танҳо ай мо, ай ҳама, мисол ай ҳама одамое ки шуморо ага фиреб накунанд, бародаро. медонам ки як сум ёфтан қиинда, ба ҳамин хотир шумо да як маслиҳати бародарона. бо охир худо нигаҳбон, саломат бошед, барори кор.